бахтибек амирхон овозхон аз алмаато аст. то хуруҷ коронавирус ӯ дар тӯю тарабхонаҳо сурудхонӣ мекард. аммо пандемия зиндагӣ ӯро комилан дигар кард. ӯ акнун дар сафи пеши мубориза бо коронавирус қарор дорад. дар либоси махсуси муҳофизатӣ нафас кашидан мушкил аст. гурусна ва ташна мешавӣ. об нӯшидан мехоҳӣ. ҳангоми тоза кардани ҳуҷраҳо суруди димашро мехонам. ба пиронсолон, бибиҳову бобоҳо, занон ва ҳатто мардон ин писанд аст. бахтибек волонтёр аст. дар аввал ӯ ба ниёзмандон маводҳои ғизоӣ мерасонд ва кӯмак мекард. вале дар моҳи май ба беморхонаи сироятӣ омад ва ихтиёран дар ин ҷо ба беморону пизишкон ёрӣ мерасонад. дар ин ҷо аллакай санҷидани мизони қанд ва хунро омӯхтам. фишорро метавонам бисанҷам. ҳангоми кор дар ин ҷо ҳама чиро омӯхтан мумкин. то ин замон ман бори латтаи фаршӯиро дар даст нагирифта будам. волидону бародаронашро бахтибек 6 моҳ боз надидааст. мегӯяд барои эҷоди таронаву мусиқӣ ҳам вақт надорад. барои эҷоди як оҳанги хуб ӯ бояд нерӯ ва таби хуб дошта бошад. палаталар толиб қалған. ҳуҷраҳо дар беморхона ҳама пур ва кормандони тиббӣ кам буданд. мошинҳои ёрии таъҷилӣ пай ҳам бемор меоварданд. ҷой набуд. беморро он ҷо хобонда мехостем. имкон набуд. ҷои дигаре ҳам набуд ки ҷой кунем. ҷасадҳоро ба сардхона мебурданд. ҳама дар вазъияти бад қарор доштанд. бахтибек ҳама кореро ки пизишкон аз ӯ мехоҳанд анҷом медиҳад. беморонро тоза ва нигоҳубин мекунад. шӯъбаро тамиз мекунад. ман ба як шахс сахт вобаста шудам. барояш хӯрок меовардам, вале ӯ намехӯрд. як рӯз ним соат бо ӯ нишаста ба долон баромадам. шаб буд. соати тақрибан 3 шаб. ногоҳ аз ҳуҷра як садо омад. ба корманди дигари беморхона ба назди ӯ давидем. ба ҳуҷраи 9 ворид шудем ва дидам ки ӯ дар рӯи замин хоб аст. 2 нафар натавонистем ӯро аз ҷой бардорем. пизишк омад ва дили ӯро санҷиду гуфт бояд ӯро нарасем. ман ба духтур нигоҳ кардам. мо фақат чашмони ҳамдигарро медидем. бахтибек орзу дорад ки дар озмунҳои ҷаҳонии вокалӣ ширкат кунад ва мактаби мусиқии худро таъсис диҳад. аммо ҳоло барои ӯ муҳим кӯмак ба беморону пизишкон аст. Твои небесные черты.